салом дӯстон, дар роҳ будам, дар деҳот ду ҷавоне даст бардоштанд, ҳардуро гирифтанд. Яке ном дорад Қаноатшо, дигаре Муҳаммадшо. Суҳбати мо на он қадар тӯл кашид, зеро аллакай ман пай бурдам. Дар ин сину сол ӯ соҳибкор аст. Соҳибкор аз ин ҳафта мурғ мегирад, то ҳафтаи дигар бароварда ба бозор мефурӯшад. Аммо орзу дорад ки калон шавад, устои сартарош бошад, то фоидае бар ҷомаа бошад. Аммо дӯстурае ки мо бошад, мехоҳад ки устод, яъне ки муаллими география бишавад. Ҳамин тавр ҳарду дар ин сину сол кор мекунанд, ҳарду он қадар муҳаббат доранд нисбат ба зиндагиву ва кори худ суҳбат кардан. Аммо дӯстон, ман шуморо мегӯям, шумо чӣ? Шумо дар ин сину сол, ман бисёр дӯстонам ҳастанд ки сину солашон ба 30-40 раса ҳолиам ин вай ҳазор баҳонаҳо меҷӯянд. Дӯстон, дар мо як урфият аст, гӯсола аз пояш маълум аст. Дигар домони ҳеҷ чиз нашавед ки ин он